Ассаламу алейкум ва рахматуллоҳи ва баракату бародарам. Абдулғафур Ҳусайнов, канали Тоҷдорон. Ина алҳамдулиллаҳ имрӯзи вақт соат расид. Чӣ ки ман дар Telegram, дар Instagram мегуфтам ки рӯзои наздик мо мерем видео мекунем оиди кор дар Теплица. Кор барои бародаро, ака додаро, апа хуаро, падар модаро ва бародарое ки нав занг гирифтан, оли фарзанд надоранд, дар ҳаминҷа кор мекунанд ё ки фарзандошон дар Тоҷикистон беҳтарин вариант аст. Ҳозир ман ҳамаша пурра карда мефаҳмонам, нагзаронда тамошо кунед, чунки чизе ки шумо дар интересе мумкин дар аввал, дар мубайн ё дар охири видео биёяд ва ҳозир пауза раҷиқидаву подписатсияро ётон набуред. ҳозир подписатсия ка брат. Зинда бошед бародаро. Ман ҳозир корот ка мефаҳмонам, давомаш дар давоми видео. Самое главное барои кор кардан бародаро шумо да патент дар кор аст. Патент бояд шумо патент дошта бошед. Кадоме ки патент надоред, шумо метавонед нигоҳ кунед. Кадоме ки патент надоред, шумо метавонед бирен амуҷа бепул зиндагӣ кунед, се вақт питания бихӯред, то патентона дар дастон получат кардана. Беҳтарин вариант барои шумо. Се вақт питания. Питанияи хонагӣ. Қариб ки очагӣ. Но очагӣ дигаи брат. Бе ягон тариф. Се вақт питанияи хонагӣ, ҷои хов, пули документотон метиҳанд. Шумо як сол кор мекунед, айдим сол, мисол як сол коркардагитон ҳар моҳа патентон метиҳанд, но аввал да шумо патент ахтор мекунед. Вақте ки як сол шумо кор карден, ай соли дигар любой расходи документона организация хадаш мекунад. Се вақт питания, пули документ, общага, ай общага то ҷои кора автобус бепул мебарад. Конечно, самый лой момент бародаро и ойлик ай. Шумо мегӯед ойлик чӣ хел боша? Нигоҳ кунед бародаро, шумо якум мошад ҳисоб асад кунед. Се вақт питания, питанияи хонагӣ, ҷои хов, транспорт, дигару дигар ва кор зимистону тобистон шумо тай футболка кор мекунед. Гармай физически қиин нест. Ҳам мард, ҳам зан ай уҳдаи кор мебурад. Ягон қииндиш нестае. Шумо ҳозир бо мегӯям дар давоми видео мебинед. Примерно ай 45,000 боло сар мешавад. Ҳастай бародарое ки 60,000 кор мекунанд, ҳастай бародарое ки 30,000, ҳастай бародарое ки 70,000. Мо уже апрос кардем, гузарондем. Чӣ хел? Худтон прекрасно медонед ки мардуми мо ҳастай коргар, ҳастай тамбал. Вақте ки шумо конечно тамбалӣ карден, значит кам кор мекунед. Вақте ки хушо кор карден, зиёд кор мекунед. Номерои телефон дар рӯи экран бародаро, номерои WhatsApp, акай шура шумо метавонед бинависед. Биёин пешай видео калон саршидан бародаро, чӣ хел ки бисёре шумо медонед, мо интернет магазин дорем. Дар ин момент дар дасти ман iPhone XR дар корпуси 14, памяти 128 ГБ, стекло чихол падарка, доставка бепул, як сол гарантия барои ремонт. Ягон гард бард бировард, иншолло ки ремонт мекунам. Кадоме да ки интересни боша бародаро, номерои Усмонали, номерои менеҷер, WhatsApp дар рӯи экран метавонед смело муроҷиат кунед. Ина мо ози тарафи Теплица рафтесем, ози медроем бародаро, ана пакамо рафтесем, акай Зокирҷон, Зокирҷон буда калонтон. Отдел кадров и дигару дигар ҳама намуди ответственный ки меша дадарун, мисол как начальник ёки тоҷикӣ ка чӣ меша? Сардор, шеф. Босс. Сарон. В общем, ҳама маълумото кати, ҳама информация, ҳама саволо кати шумо метавонед смело назди акай Зокирҷон биёед. Ҳам дар общага, ҳам дар хӯрока, ҳам дар кори дигару дигараш. Иншолло ки хусусан барои бародарое ки миёин кор мекунед. Падарам ман, модарам ман, авқота метиҳам. Машаалло. Беҳтарин. Рафтем дальше оз мебинем ку чӣ гап мешавад. Мо оз специально столовия омадем бародаро, пурратар оз шумо да нишон метам. Процесси корда дар столовия дарунда шумо фақат як вақти муайян да обед мекунем. Аз соати 1 то 2 чӣ ки мада фаҳмидам. Саҳар яъне завтрак кати ужин шумо дар общага мекунед. Дар онҷам столовия хуб аст. Чӣ ки шумо дидесем бародаро. Хайр. Очевидно ки помидори ҷада проблема нест. Любой время метавонем помидор бихӯрем. Кадоме ки дӯст медорам помидор. Хай ҳама намуди удобствое ки ҳастан бародаро, микроволновка ва мисол алкота мекунем ёки дигару дигараш. Но то, что мы фаҳмидем бародаро, алкота яъне хурду хӯрокаш просто алкотаи лёгкию дигару дигараш нест. На самом деле алкотаи хонагӣ, тоҷикӣ, хай конечно ба модарӣ дуруст намеояд ки ман бигӯм алкотаи модарӣ брато барои чӣ ки хай ёд кардем алкотаи модар аст. Субҳаналлоҳ. Так, шкаф, ҷа агар хато накунам намак, чой, кофе, дигар чизо. Ва самое главное бародаро и агар жванкатон боша ягон тато об дошта бошед, катон холодильник да мемонед ё вақти муайян да. Но аида дига удобства хуб. Хай иншолло ки умедворем ки дальше хуб мешавад. Рафтем дальше. Ина мо уже омадем дар омадем бародаро, чӣ хеле ки дидесен. Я полностью процесс Теплица хела калонай. Барои достоверность, яъне боварӣ биданаш, мо ина алҳамдулиллоҳ 500-600 километр раҳ омадем.
чтобы бибинем на самом деле кора мехластай бародаро ки кор мекунан качон суҳбат кардем бародаро ки мисол управляющий ҳастан кати ваён суҳбат кардем ки мисол агар хел ба кучагӣ гирем фанду фиреб набошанд ва чӣ хеле ки дидисен ҳама хубай беҳтаринай. Ассалому алейкум. Как ты, брат? Женой вместе работает. Он зарабатывает женой вместе около 90 000 рублей. Семейный. Бо амрои хонагишон кор бекунад? Ай машаалло беҳтарин. Созаши деста охи корака? Агар иҷозат боша камера дағал тичи намекуна? Туғра охи? Беҳтарин мерос, ина мерос. Ака ки кор кардисен иншалло мо бояд навор карда одам ҷамъ кунем камтар биёянд коригаро ҳамин сабаб. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ. Чиқадака? Ассалому алейкум. Боляфтам ӯзбекча кам билама. Я был, тоже медон извините. Do you speak English? No? Беҳтарин. Гап нест акаҷон, барои коралло нигабонтон. Майлаш. На чӣ хеле ки дидисем бародаро, ина примерно биёин мо ози процесси кора нишон битам. Ози основной кор дар чӣ мешавад? Мисол чӣ корро шумо бояд бикунед? Основной сбор мекунем, помидор мечинем. Хоб. Помидор мечинем. Баъд лист мебурем, барги мебурем, қайчка мебурем. Қайчи мекунед да баргуро? Баргои ҳамна қайчи кара, тагоша тоза кара. Тагоша инҷо тоза кара, рӯфта, ин чизоша гитта, помидори чинда. Соати кори ай чанд то чанда? 8 то 8. Ай 8 то 8, 1 соат абед. 3 вақт абед чи питания метиҳанд, ҷои хоб метиҳанд. Абед, ҷои хоб ҳамеша ҳастанд. Ҳамаш ҳастанд. Олик задешка, падешка, проблема. Ҳамаш хуб. Ҳамин закон. Ина буя бурга пурата номи шумо чӣ буд ака? Отиз намайда? Ҷалол. Ака Ҷалолиддин кати. Ина мо случайно намедонистам мисол оли. Вале иншалло ба YouTube аветам тамошо мекунем худо хоҳад. Ана бод гуфта буданд ки 3 моҳ кор мекунӣ, баъд 4 моҳ патентам шумо платит мекунанд. Дуруст? 4 моҳ пухтошан кутагин. Хоб, питания, ҷои хоб, питания, ҷои хоб ҳамиш. Патент ай 4 моҳ. А питания чӣ хеле примерно? Авқотой Туркия созохи? Нест, авқотой закон сара закон. Тамом ина бу мисол айда варианти хуб намедонам дигар чӣ бигум. Ё не ака зокирҷон? Не, ҳамон одамон. Не, ман уже примерно гап задам, уже фаҳмидам то, что нужно было. Мақсад хушу маълумоти хуб додан. Как будто дод. Не, инҷа ҳамаш кушода. Ин ягон фирибгарӣ нест, ягон вай нест, хеле гап нест. Ягон бачо ки моҳо ҳама хеле чизем ки мардумем ки мана ҳозирда агар гап занам ки ҳамҷо биёд ку, ҳамҷо кор кунад, ҳалол корай да ин. Ин круглагуда гардиш ни, ягон пайрӯ намезод. Ана ман инҷа мефаҳмонам, оз яказ куҷо шумо маро дуруст мефаҳмед. Бачое ки мехоҳед сайр гашт кунед, бигардену бачое ки улични даруни Москва ва дигар ҳастем, барои шумо нест. Хусусан барои мардое ки мисол меоянд, именно кор мекунанд, мақсад меҳнат мекунанд. Меои инҷа кор мекунӣ, мераи хона, баъд Тоҷикистон дар чанд қайфорат мегардед. Салом алейкум апаҷон. Соза зураи саломататон хуб апа, тинч? О, ман шуморо наворда намегирам, духтарора мумкин нест. Ана кор чӣ хеле апаҷон? Шидесем хи? Шумо ба фикрам ба амрои хонагиҳо ё ки тоқаи шумо? Шуш ҳамо буда? То есть фаҳмидам. Шавҳаратон? Беҳтарин. Кор чӣ хел шудест апа? Шида? Мешава. Олик полик питания ҳамаш хуб. Мо специально омадем гуфтем як бинем ку агар ягон вай бошад туғри кунем. Сода ғам наметиҳад? Машаалло, машаалло. Беҳтарин. Беҳтарин. Алло қувватия. Майлаш. Процесси кориша шумо вай кунед, кардом ҳозир гапаш кунед. Мана ҳозир болода, мана. Аввал боло, ай боло биёед, ай боло биёед. Ай боло. Ана ҳамин чиз, ана ин ришта аст ку, ҳамун ришта ба. Вай товондан дар кор, баъд дута ихели буромадаги баргош ҳаста. Ҳамун якташа гирифта партофтан дар кор. Вай пасинка мегӯяд, да? Авай гирифта мепартофт. Кадомаш ки ҳосил метиҳад, камакак ақл доштан дар кор, камакак фаҳмидан дар кор. Ҳамун помидора кадомаша, уҷадас камака якташа ихели рангаш кабуттар, якташ чиза чиқирайда, барои ҳамин вай гирифта мепартофту, ҳамун чиз мечаспонад. Пасинка мегирад. Ана ҳе болонги ҳамун чиз аст ку, агар ҳамун ки мана ин помидори худаш ҳамун чиз ки буромада рафт, вай ана то метиҳад, вай мефурӯд камак. Мана ина ин буромадагиш фаҳмед? Ана ҳамин болонги одамо бачое ки ҳамун гашта, ҳамун филешка кати вай катида автоматик ҳамун худаш самоход ҳастай. Самоход. Дидам. Болина релис кати ҳам ки меравад. Беҳтарин. Ҳавайо болода кор мекунад.
آیا کارشون بسیار وایه چیز چیکویم اگر عقل طلب میکنه دیگه چیز کنم کانتر فامویش دا این پروسس کار ان شاء الله یاد میگیرن مردم خود خیلی فامویشون خوبن این معاش بسیار تر معاش بسیار تر کار میکنه انا اون میفرم دمیجا من همین قبات من قد همین کتی من سه تا لیست میگه دا سه تا لیست میگه برگش من سه تا میگه دا من همین بریدگی روش من دیده دا انا حاضر من که باشه خیلی میبینیم من سه تا همون چیزا من پایانگیشه تا همون قوات من هم برای همین لیستوش همون کندن دارم من کار همون قطعی میشینه فهمیدید می من اینم قطعی میشه من این اگر این برگش باشد لیست میگه اینا سه تا لیست باید گیره انا این وای میگن کیست میگه این کیست چخیره این من همون چیزا چینده رفتگی من موندگیش برای همون من این حوصله بسیار تیار همین چیزی قوای همون پامیدور چیزاش همونشون نرود و اینا برده میپرتود همه چیز پامیدور بمیره فهمیدید می انا همون کاره فهمیدید می بعد ایجاد هست همون من این همش چیز کردم پس اینا من خیلی کردم میمونه تمام فهمیدید می انا این لاتوکشک توزا میکنن پایان توزا میکنن میروه همون کاره بسیار کاری خیلی چیز نیست تمام اصلا یک تا من همین لیستا یک تا همون زده برآمدن 450 بهتره یک основное правило YouTube توجدورона шумо да мефаҳмонам мумкин ки бисёре шумо медонед барои чӣ мо специально 500 км омадем теплицара айпеш съёмка кунем ман метонистам ки просто маслиҳат кунам рекламара сар батам но бародарон барам азоб кашидагим 2014 омадагим медонам вақте ки ойлик наметиҳам фреб мекунам дигару дигар омадем ина алҳамдулиллоҳ полностью процесси кора дидем мо бародари узбек бародари тоҷик кати гап задем мисол абшагара дидем ҷои столовишона дидем ҳамашон хуб но все равно одамия яке дар оянда шумо миёед иншалло кор медоред вале ман инҷа бисёр мерам ёмак дига эса худо хоҳад намрем зинда бошем як ягон камбудӣ мебинед яке шумо да ай графики кории бисёртар кор мефармонанд яке оликтона кам метиҳанд ё ки питанияда бахшиши зиёд да шираку ягон чизи дига метиҳанд шумо метавонед смела муроҷиат кунед номерои менеҷерда номери менеҷер дар рӯи экран 2531 охираш номерои усмоналӣ дар ватсап шумо нависед ман ҳатман чораи ин кора мебинам любой кор да фарқият надорам ман шумо да мисол меорам бит ситуатсие ки мо як бародарро реклама кардем барои разблокировкаи Яндекс суми бародарро гирифт чорни кард связ набаромад ман кисаи хадам баровардам додам чунки тоҷдорон лицо яъне қадру қимати мои бародаро а то что ма ози ёра реклама кардестам мисол процесси кора шумо да фаҳмондестам ма ози лицои и теплица мешавам но теплицаам лицои ман мешава яъне то что иҷа ягон камбудӣ шава мардум мегӯян ҳё нам бародари блогер кардаги буд ман намехоҳам репутатсияи ман кам шава барои ҳамин биёен ҳама каса якдигарро дастгирӣ мекунем шумо ҳамаро дастгирӣ мекунед ҳам бародарора ҳам и теплицара камбудӣ дидин обязательно нависед не только оиди и теплица любой компания ки ман реклама мекунам бародаро шумо метавонед смело муроҷиат кунем мода мо обязательно ислом мекунем гуфти гапо ё ки просто миёем камерара мегирем мегем бародаро ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ ман ина омадам ина дига наёен кор накунен не барои ҳамин ҳаракат кунен дар ҳамин хел ҳолатҳо бародаро серёз нафтасица кунен чунки пешравии мо дастгирии шумо чӣ хеле ки мо якдигарро дастгирӣ мекунем чӣ хеле ки вай мекунем морам дар дастгирии шумо нуждатса мекунем диден камбудишона оликтона надодан ё ягон гапи дигар шид ина бо як бор дигар номеро дар рӯи экран шумо метавонед смело дар ватсап муроҷиат кунед ҳамун рӯз ҳамун вақту соат ман конечно ҳозир шуморо видеотона ё ки комментариятона мебинам ё ки ягон камбудиро мебинам даравда омада ягон гап намегӯм не бародарам ман обязательно миём мақсад гап мезанам мефаҳмам ки кия на самом деле виноват чӣ гап шидаге баъд уже я решение хуб мебарем за теплица баромадем ана наздик омадем уже қариб ба абшагара ози мерем иншоалло дар он абшагарам бо як банавор гирифта пурратар шумода мефаҳмонем чӣ хел аст на самом деле омадем ҷа метавонем ки саҳро пробежка кунем ҷои зурда акашура иҷа абшагай кум мерем медроем ака зокиҷон як медароем оха мо медроем медонам но ман надонам где что как яке ака зокиҷора ғам додем да камтар лабай здесь босс один и это ака зокиҷон ака зоки бисмиллаҳи раҳмони раҳим дайде примерно фаҳмонам бинад бо хубтар
Obsesik bana obsesik خریدار 8 دلار $8 bana hemşire بچه خوب میدن Maşallah toz zahak. توزاک همه ریمون کرده سویج ریمون تای بچه همه تشکیل کردیم بهترین بود در اون نداریم جزیر نشود. Tak. من اینجا من خونه کلام واسه با همون تعمیری همون خونه اینجا وای فای دارن هم بفکرم. وای فای داره دو بهترین. هر یک خونه داره وای فای داره اینا toz zah شو. اینجا ده من جوی کی Selamun aleyküm. Stirali mi? Stirali bana şort stirali dolu ama çiz hasta اینجا زالکویا دوشو چیزاش Kira? اونجا خونه برای زالکو برای زنها ادلنا هست. اینجا داریم خواهم خب بهترین. من اینجا خودت اینجا داریم من خواهم جانسته اینجا همه خیلی خوب بهترین. Так. اینجا вот как раз машалла جای نماز جا نماز خیلی مسجد و так. Столовый. Аромат. Так. اینجا من خودت نه وای کرده اینجا برای دوش توالت ندارم جوش اینجا با همون دو تا استرال ماشین میشود ان شاء الله. اینجا من توالت حجتخانه душ اینجا دوش کنه بجاست душевой دوش короче дайджа как военный. да 5 تا кабина дайджа است بهترین. 4 تا кабина дайджа برای обози на самом деле айруи опити худо мегум шумо да бародарам абшагода зиндагӣ кардагим дидагим кадоме ки кор кардагия медонед удобствое ки ҳаста хитон дидесед биёнам бетариф чтобы шумо фикр накунед ки навайро специальная реклама ман агар ки мехостум ки просто видео кунаму бирам ман дар ҳамон москва ҳам сиёмка мекардам ай пишти корро мешидем мо специально омадем ки ҳамаша ба маворо гирем ина хитон дидем круглосуточно чой ҳаста круглосуточно дарун дида чой телевизор вай-фай интернет заминҷа ҳамин места нон пожалуйста шака мехӯрад шакар пожалуйста чизе ки вай бошад пожалуйста любое время бинед маромат холодильник барои мамун чизе ки бачои мегон чи хичон мехарам вай мекунам мемонад беҳтарин ҳама чиз ҳаст машааллоҳ ина бача имрӯз галошурво кафгирӣ чӣ буд номаш тоҷики айдам рома бисмиллаҳи раҳмани раҳим и бача ина и авқати кӯригаро ин ҳар як мардум ба ҳамка гӯшта машааллоҳ проблема хурди хӯрок проблема нест ду бор палов як бор лағмани уйғурӣ ҳамқурӣ карда оста гавс бикунем ана ки нигоҳ кунем бародаро ана то што диден иншоалло ки умедворам шумо да маъқул мешавад бародарое ки бекорен шумо самое главное инами ҳозир бигирен пауза кунен видеора чанд қашинос дорен равон кунен бародарое ки бекоранд бародарое ки дар берун дидагин бародарое ки дар подземни переходо мебинен назди масҷид дигару дигар ҳар як нафареда ки шумо ин корро равон мекунед ин видеоро равон мекунед вай бародар меоя иҷа соҳиби кор соҳиби пул меша мо шумо да савобай ва самое главное бародаро омаден ҳамиҷа кор карден агар ҳамин то што ман видео кардам соответствовать накуна дуруст нагирад ойликаш маошаш мисол хурду хӯроку дигараш камбудиша диден ман да бинависем бародаро миём обратный видео мекунам дига ҳамкорӣ намекунем любой корумда ман ҳама вақт иншоалло ки отвечат мекунам ва хеле ки мегам бародаро вақте ки ман ёра реклама кардистам ман репутатсия лицои и компания мешавам ҳамчун ё мақсад репутатсияи мананд агар ки камбудӣ ёшид қадри ман паст мешава агар камбудӣ мадашид қадри ё паст мешава барои ҳамин иншоалло ки ман ҳаракат мекунам ёра падвадид накунам ва ёрам ҳаракат кунам ки мара падвадид накунам